салому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобинони азиз, бори дигар ма як нуқтаи савдоро шуморо тавсия метиҳам. Пастелни билёи арзон доранд. Оптавикан марҳамат каседа дар кор бошад, ҳозир ба нархошона гап мезанам. Метавонен биёен ай пеш бинен. Хоҳен рақамашона мемонам, доставка доранд. Бозори Корвон тарафи Пажарка, чорум қатор, якм дарвоза. чорум қатор яди офисо мешава. 996 контейнер тамошобино. Иҷадани пастелни билиошон аз 110 сомон сар меша. Бинен як одамаш 110 сомон ай. Бинен чӣ хушрӯай. Ду одамаш бошад 150 сомон. Инаиш ду одамаш иш як одамаш. Хулоса борошон беҳад хушрӯай. Баъд инчунин иҷада ҳастай. Ина новинкаҳо. Марҳамат. Ассалому алейкум занҳои азиз. Ман Юсупова Ситора, закреплёни бриллиантови директор дар ширкати Фаберлик. Муддати 2 сол аст ки дар ин компания бо нуфуз кору фаъолият дорам. Ҳама орзуҳоямро бароварда кардаам. Имрӯз мехоҳам роҳи дурусти корро ба ҳар як кадоми шумо омӯзонам. Кадоме ки дар командаи ман регистратсия мешавад ва кору фаъолиятро оғоз мекунад, барои шумо тӯҳфаҳои беҳтарин гузоштагӣ. Марҳамат, дар WhatsApp нависен барои регистратсия шудан. Регистратсия обучение ҳамаш аз тарафи мо бепул аст. Тӯҳфаҳо барои он нафароне ки айни ҳол дар компания Фаберлик кору фаъолиятро дар командаи ма оғоз мекунанд, ангуштарини тилло, планетарни миксер, мясорубка, смартфон, набор полотенца, пастелни бильё ва ғайраҳо. Боз ҳам барои маълумоти пурра ба даст овардан, марҳамат дар WhatsApp ман нависен. Ман худам бо шумо ҳамсӯҳбат шуда ҳама нозикии корро меомӯзонам. Диден чӣ хушрӯи курпаям дорад, курпа дора, наулчка дора, простин дора духтаро. Нархаш чандай? 310 сомон хушрӯгиро бинен духтаро. Доставка доранд. Качество ё беҳтарин качествои духтаро. Шушта мепартоен беҳад фасонан. Мана Евростил нархаш 310 сомон. Ира бинен охи чӣ хушрӯай ай наздик. Расветка дора або? Расветка дора духтаро. Ана баъд ана ин моделиша бинен. Ин моделиш чанд сомай? 310 сомон ана ин моделам ҳастай. Ази ишам нишон метиҳам. Я материалаш хушрӯай курпа дора инам. Мана бо вишивка доштаи духтаро. Мана инам ино ҳамаш вишивка наклейка нестан. Курпашам бинен. Шумо 310 сомонда ҳам соҳиби курпа мешед, ҳам соҳиби як пастелни билёи фасон. Хулоса беҳтарин вариант. У намуду шолкай, хали шолки чиртонак нест духтаро. Хушрӯай меиста. Ана баъд ҳастай ина ин модел, ин намудуш пахтагӣ. Ина ин модел пахтагӣ. И чанд сомай нархаш? 310. Мана иам 310 сомон, простин наулчка. Простинош вай дорана? Хали резинка доран простиношон. Ана ира бинен чӣ хушрӯан. Пахтагӣ тоза 310 сомон курпаш. Беҳтарин вариант. Духтаро шумо рақамошонда нависен, WhatsApp доранд. Бо шумода суратоша мепартоянд бо чӣ вариантҳо ҳастай. Инчунин ҳастай аз ана ин матрасҳои светия. Ё чанд сомай? аз 65 сомон сар мешава. 4 размер дора. То 160 сомон, то 160 сомон. Ина марҳамат агар дар кортон бошад нависен шона. Баъд бо ҳаст як модели Евростили дига новинка. И чандай? 270 сомон. Расветка дора? Инам беҳад расветкаҳои зиёд дора духтарако. Пахтагӣ ана? Пахтагӣ духтароира бинен. ҳангоми шуштан ҳичи намешава. Качествашон зури бадан. Мана дархост кунен. Материалаш хушрӯ духтаро. Дархост кунен, доставка доран ё ки биёен ай пеш худтон бинен. Ана наулчкаоша бинен. Фасонаш аҷоибот хушрӯ. Ира бинен охи духтаро. Материалаш дам беҳтарин материал. Кадом расветкае ки шумо дар кора шумо метавонен ки нависен шуна доставка кунанд. И 270 иш 270 сомон. Ана баъдан бо ҳамина маямой живой шафарак мегам. Ё 3D духтаро. Мана курпа дора. Диден простин наулчка ишамози мекшавем ай пеш нишон метиҳам. Инам расветка дора да?
5 та расветка дора айнаи 3D ҳо. Иам ҳечи намеша духтаро. Набинед шапаракоша мхе зинда 310 ҳай 280 сомон будай тамошобино. Марамад ина наулчка простин. Ина бинед. Баъд аз болош курпа дора. Ина чӣ хушрӯ. 4 та наулчка дора. Аз ин 4 та наулчка будай. Мана. Ду наулчкагаш бо камтар арзонтар 20 сомон. Духтаро и 280 сомонай кадомеш ки мисол ду наулчка дора вай бо арзонтарай. Ина расветкош ҳамоз нишон метам аз ами шапарако. Ира бинен сафедам доштай чӣ хушрӯ. Мана сурх дора беҳтарин расветко ана сериш бо фасон духтаро. Мана. Хулоса чанд та ранг дора. Кадом ранге ки шумода дар кор мешава нависен шона шумода бо доставка мекунан. Иқа кабуташ бо хушрӯвае. Мана кабутам дора. Инчунин духтаро шумо аз анаин намудо пурсиден. Агар дар хотир дошта бошад ин нуқтаи савдора ман авор гирифта будам. Баъд бисёриё отзыв равон кардан ки мо аз ҳамин гирифтагием хушрӯвае нами пастелни биллё. Ино нархошон чанд штегай? 200 сомонан духтаро. 25 гул доран. Ира бинен дарун авормон бисёр гулош набуд. Ҳозир беҳтарин гулои хушрӯ омада. И чанд наулчка дора? 4 та наулчка доштай. Мана пахтаги шушта истифода мебарен. И тиграмай ҳавая. Тигрша бинен бо духтаро чӣ хушрӯ. Иҷада ҳам гулдоро ҳастай, ҳам инамхе евростило ҳастай. Хулас чанд та фасонай. Шумо бо кихто навистен шона бо хучон шумо да сурат мепартоян. Ёдовар мешавем ки бозори Корвонай тарафи пажарка якум дарвоза 4 қатор яди офисо меган. Охирон ями ряд биёен 996 контейнер. Мана интихобшон хеле зиёдай. Оз бо якчанд новинкаҳои дигарам шумо да ман нишон метиҳам. Духтарои новинкара бинен чӣ хушрӯ. Вишивка доран. 4 та наулчка дорада. Ира бинен охе чанд та расветка 450 сомонай качестваш люксай духтаро. Мана бо аҳамиятен ҳамашонам упаковкаошон хушрӯвай барои тӯҳфа бурданам варианти беҳтаринай. Мана расветкаоша бинен духтаро чӣ расветкаи хушрӯ доран. Мана ду одаман ҳамаш калони хушрӯ материалош дам гап нест. Беҳтарин материал ина фиолетови боа. Иҷада интихоб бисёр чӣ тавре гуфтам. Донаям доран, оптумам доран. Касоне ки мисол барои оптум хариданиян духтарако бо шумо да арзонтар мешава. Мана коричневый меша бинен чӣ хушрӯ. Ҳамаш расветкаи фасон. Ҳамаш бори новинка. Иш серия я? Серишам бинен. Чумна серишам. Чӣ мегам бои фасон духтаро. Инчунин духтарако курпаҳои пиллаги омадагиай новинка. Ҳам я одама ҳастай, ҳам ду одама. Бинен чанд та фасонай. Нархошон 200-230 сомонай. Як одамаш дора 200 сомона. Баъд бо ҳастай я одамае ки 200 сомоная. Ана баъзе моделош бошад 230 сомон. Бинен да чӣ намхе вай дора. Намхе сеткаи хушрӯ дора. Беҳад упаковкаш хушрӯвакай барои ягонҷо тӯҳфа бурданам беҳтарин вариант ина духтаро. Каседа дар кор бошад нависен шона. Ира бинен. Ира мешуви ҳичи намешава пиллаги тоза. Мана ин вариантчам хушрӯ духтаро. Ира бинен чӣ аҷоибот фасон. Мана и ҳам я одамаш ҳастай, ҳам ду одамаш. Чӣ тавре гуфтам 200-230 сомона нархошон. Мана каседа дар корай нависен шона. Боварӣ дорум ай пеш биёен бо ҳатман качества маҳқултон мешава. Доставкаям мекунан. Доставка дар дохили Тоҷикистон ройгонай, дар дохили Душанбе. Ана баъдан инаи моделҳои ки ҳозир нишон додем диден расветкаоша чӣ хушрӯвай. Расветкаошон фасони бадан духтаро. И 270 буда? 270 сомона. Ира материалаш аҷоиб хушрӯ духтаро. Ина расветкаҳо беҳтарин расветкаҳо доштай. Ана кабуча бубинен. Мана розовиш ҳастай. Ана ин моделаш. Ишам упаковкаша бинен чӣ хушрӯ кардагиай. Барои тӯҳфа бурданам беҳтарин вариант.
мана ин ранга бинен бирюзовый, нежно-бирюзовый. Чиқа ранги хушрӯ ҳаст. баъд аз ана ин модель, ана ин фасон. ин рангшам хушрӯ. хулоса интихобшон хеле ва хеле зиёда. тамошобино, бори дигар ёдовар мешавам, ин наворе ки ҳозир мебинен аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, чорум қатор ряди офисо мешава. охир ями ряда 996 контейнер биёен. ҳам дона доранд, ҳам обтоби доранд. ин нархҳое ки ман гуфтастам, обтобиш бо арзонай. марҳамат биёен, интихоби ва сеяй дариҷа боваридору маъқултон мешава. качествошон беҳтарин качестваяй.